Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман элитный директори компанияи Faberlic Раҷаб Моҳира ҳастам. Маҳсулоти дӯстдоштаи ман дар компанияи Faberlic ин айна аст, ки либосҳои маро тоза мекунад, рангашро дигаргун шудан намемонад, мошинкаро аз вайрон шудан муҳофизат мекунад. Ба шумо низ тавсия медиҳам. маҳсулоти дӯстдоштаи ман аромадиффузер мебошад, ки шаби ҳамаро равшан, таби ҳамаро болида ва бӯи хонаро хушбӯй мегардонад. маҳсулоти дӯстмедоштаи ман антиперспирант ультра барои нест кардани арақи бадан ва бӯи бадан ёрдам мекунад. ин маҳсулотҳо ҳамааш табобатӣ ҳастанд. шампун гел серияи беҳтарин аз компанияи Faberlic барои мо бо средствои дӯстдоштаи ман аз компанияи Faberlic ёрдамчии ҳама занҳо. ин маҳсулоти дӯстдоштаи ман номаш патчи дар компанияи Faberlic барои нест кардани машинаҳои шумо. маҳсулоти дӯстдоштаи ман аз компанияи Faberlic ин кондитсионер Dilabella аз серияи Suyon мебошад. либосҳои моро нарм ва мулоим мегардонад ва хушбӯӣ мебахшад. духи беҳтарин аз компанияи Faberlic Alchemix барои занҳои худро дӯст медоранд. цитрусовый цветочный аромат. маҳсулоти дӯстмедоштаи ман универсальный спрей пиёнаводитель доғҳои либосҳои моро бартараф месозад. Omega Kids аз ширкати Faberlic солимии фарзандони ман норасоии витаминро бартараф мекунад. креми дӯстмедоштаи ман аз ширкати Faberlic крем барои дастдору ва баданҳои зебои мо. крем аз шарбати шафтолу ва дорои витаминҳо. пурсидестандам ки меган молу маҳсулоти компанияро кадомша дӯст медорӣ? ҳисоб надора агар бугӯ, лекин бо ҳами олӣ кушада аз ҳама зиёд дӯст медорам, бовар кунен духтаро.